Rational Believer ва Солех Бро тақдим мекунанд аз силсилаи артиши шайтон. дар ривояте омадааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтааст: ман одамонеро аз байни умматонам медонам ки дар рӯзи қиёмат бо корҳои нек бо андозаи кӯи тихама меоянд, аммо аллоҳ онҳоро ба хок мубаддал мегардонад. аз ӯ саллаллоҳу алайҳи вассалам пурсиданд: эй фиристодаи аллоҳ, сифатҳои ин шахсонро барои мо шарҳ деҳ то ки мо аз байни онҳо набошем. ва ӯ саллаллоҳу алайҳи вассалам дар ҷавоб гуфт: онҳо бародарони шумо ҳастанд, аз қавми шумо ҳастанд, ба мисли шумо онҳо низ шабҳо ибодат мекунанд, аммо онҳо ҳарамҳои муқаддаси аллоҳро вайрон мекунанд дар ҳол вақте ки танҳо монанд. ҳадис аз маҷмӯаи ибн маҷа. ин корро карда шахсият фикр мекунад ки ба ҳеҷ шахс зарар намерасонад, аммо намедонад ки ин шахс худаш қурбонӣ шудааст. намедонанд ки ба зудӣ ба вартаи нашамандӣ меафтанд, нашамандӣ ки аз сабаби дастрасии осон ва набудани маҳдудият аз ҳар шахси дигар хавфноктар аст, ки пеш аз ҳама ин кор ба инсон чунин таъсире мерасонад ки баъдан мушкил мешавад даст кашид. шахсе ки аз ин кор азоб мекашад, хеле душвор аст ки ақлашро аз ҳама ин покиза кунад. ин кор, ин мушкилӣ хеле паҳн аст, аммо ҳеҷ кас дар ин бора ҳарф намезанад. таъсири порно ба майнаи сар. порнография аз чашм ба мағзи шумо ворид мешавад ва хуруҷи баъзе чизҳои химиявиро ба вуҷуд меорад. дар байни онҳо допамин, серотонин, эпинефрин, адреналин ва окситоцин. инҳо моддаҳои тиббӣ мебошанд ки бадани шуморо тавлид мекунанд. онҳо барои зиндагӣ муҳиманд, аммо агар шумо наркотикҳои сахтро истеъмол кунед ё порно тамошо кунед, мағзи шумо аз ин моддаҳо ғарқ мешавад. доимо порно тамошо карда мағзи шумо ба ин миқдори зиёд доза одат мекунад ва ин бошад ба онҳо камтар ҳасос медиҳад. расмҳое ки аз аввал ба шумо лаззат мебахшиданд, акнун бо гузашти вақт онҳо ба шумо ҳеҷ лаззате намебахшанд. акнун барои лаззат бурдан ба шумо на танҳо бештар расмҳо лозим мешаванд, балки худи расмҳо бояд ҳоло ҳам бешармона бошанд. мағзи шумо ба ин партовҳои химиявӣ одат мекунад ва мағз аслан худро аз нав барномарезӣ мекунад. ҳозир бошад мағз ин корро як нормаи одат ҳис мекунад. шумо аллакай бе ин зиндагӣ карда наметавонед. ин ҳамон нашамандӣ аст. маҳз ҳамин чиз бо истифодаи кокаина, героина ва ғайра рӯҳ медиҳад. ин кор имони шуморо заиф мекунад. имрӯз мо комилан дар дунёи бешарм зиндагӣ мекунем. дар дунёе ки видеоҳоро аз тамоми сайтҳо мешавад аз телефони мобилӣ тамошо кард. мо дар даврае зиндагӣ мекунем ки соҳаи порнография триллионҳо доллар даромад дорад ва вазифаи асосие ки дар назди ин соҳа истодааст аз ин иборат аст ки ҳар яки шумо ба ин ё он тариқ истеъмолкунандаи ин кори гуноҳи кабира шавед. бо ошкор кардани мардон, занон ва ҳатто кӯдакон онҳо умедворанд ки шумо ба ин часпида истеъмолкунандаи навбатии онҳо хоҳед шуд. ин ҳамон тӯҳфа аст дар нохунак аз тарафи порнография ба ҷомеа. ин тӯҳфа мардумро ба ҳайвонҳо, ба фосидон табдил медиҳад. мутаассифона баъзеи шумо шахсоне ки маро ҳозир тамошо доред ба ин беморӣ гирифторед. шумо инро онлайн тамошо мекунед ва дар памяти смартфон ва компютери худ нигоҳ медоред. шумо аллакай аз ин кор нороҳатиро ҳис намекунед. шумо инро аллакай барои худ чизи асоснок кардаед. бале, баъзе вақт шумо пушаймон мешавед, гуноҳеро, беномусиро ҳис мекунед, аммо гаштаю баргашта ба ин кор бармегардед. шумо фикр мекунед, хуб, ҳадди ақал ба шахсе зарар намерасонам. ман ку ин корро худам намекунам, ман танҳо тамошо мекунам. аммо шумо медонед ки дар ин вақт бо шумо чӣ мешавад? ин кор ҷони шуморо мехӯрад. дуоҳои шумо холӣ ҳастанд. ҳатто дар намоз шумо наметавонед як ашк резонед, зеро дили шумо тарсро аз Аллоҳ
гум кардааст. Ҳама аз сабаби он зиштест, ки ҳамеша шумо онро тамошо мекунед. ин кор шуморо аз инсон ба ҳайвон табдил додааст. шумо ҳатто бо дили соф наметавонед ба атрофатон назар кунед. масалан, зане мегузарад ва шумо як порчаи зиндаеро мебинед. шумо шахси сазовори эҳтиромро намебинед. шумо ба ҳама назар мекунед. ба шумо мушкил аст назаратонро ба замин равона кунед вақте ки шумо дар автобус, дар донишгоҳ, дар кор ё дар куҷа қарор доред. масалан, билборд, шумо тасодуфан ба он нигаристед ва бори дуюм сеюм назар кунед. шумо ҳеҷ як фурсатро аз даст намедиҳед то ҷони худро бо чашмони худ олуда кунед. шумо комилан майл доред. ва баъдан шумо мегӯед: бародар, чӣ гуна ман метавонам дар намоз бодиққат бошам? дар кадом дунё шумо зиндагӣ доред? дар кадом? бародари ман, алал хусус бародарон, ман медонам ки баъзе хоҳарон низ дар чунин мушкилӣ гирифторанд. ин воқеияти ғамангез аст. ин ҷанг аст. ин ҷанг аст, аммо аз ҷанге ки бо силоҳ ва бо сарбозон ҳаст, дида хатарнок аст. ин ҷанг дили моро нобуд карда истодааст. ин ҷанг ба хонаҳои мо даромада истодааст. ман воқеан мехоҳам фарзандонамро аз ин кор то ҳадди имкон муҳофизат кунам, аммо вақте ки фарзанди ман ба мактаб меравад ва фарқияте надорад ки ин мактаби мусалмонӣ аст ё на, эҳтимоли хеле зиёде вуҷуд дорад ки шахсе аз дӯстонаш бо айпад ё телефони мобилӣ ба ӯ мегӯяд: ҳей, биё инро тамошо кун. ин сценарияи хеле воқеӣ дар рӯзҳои мост. ин афсона нест. барои ҳамин масъулияти ман омода кардани фарзандонам ба ин ҷаҳони ифлосест, ки онҳо дар он ба воя мерасанд. ва аз ин пинҳон шудан ғайриимкон аст. ифлосет дар ҳама ҷо ҷой дорад. масалан, дар YouTube маҳз дар шабакаи Солех Бро ягон видеоро тамошо доред. баъдан YouTube дигар видеоро барои шумо пешниҳод мекунад. ва медонед баъзеи онҳо видеои бениҳоят бешармонанд ба мисли моллоро қапидан, боз як келини хонаро қапидан ва ғайра. ин тасодуфан аст? ман фикр мекунам ин тавр нест. ман аслан назариятчии тавтеъ нестам, аммо то ҳол фикр мекунам ин тасодуфан нест. шумо худатон дар болои он видео пахш мекунед, ҳатто номашро мехонед, расми болояшро мебинед ва ҳамин тавр ба пеш тамошои дигару дигар чунин видеоҳо ва тамом шумо аллакай аз тамошои карда ифлос шудед. порно ин як навъи маросими шайтонӣ аст. порно ин ҷодуи ҷинсии бостонии қадими бобил мебошад. таъсири равонӣ ба он равона карда шудааст ки миллиардҳо нафар одамон ба нақшаи иллюминатҳо қабул ва пайравӣ карда мешаванд. аз ин рӯ порнография ин як силоҳи қатлии ом аст, ки ба қувваҳои бад бар зидди башарият кӯмак мекунанд ва ғуломони дорои шуури назардоштшавандаро ба вуҷуд меоранд. аз замони қадим то имрӯз порнография аз ҷониби фоҳишаҳо ва аъзоёни фармонҳои сеҳру ҷоду барои парастиши ашёи ғайримуқаррарӣ, яъне ҷинҳо, девҳо истифода мешуд. ҳангоми тамошои порнография инсон ба ҳолати тағйирёфтаи ба осонӣ пешниҳодшуда меравад. порно шахсро ба транс мубтало мекунад, ки онро ба махлуқоти девӣ ки аз таҳқири ҷинсӣ мехӯранд ба осонӣ дастрас мекунад. ин кор бисёр одамонро ҳама вақт гурусна, нашаманд, хашмгин ва афсурдаҳол мекунад, ки боиси ин ба ҳама бадӣ сарукор хоҳанд дошт. ҳамин тариқ ин кор аз коре беш аз роҳи даъват кардани девҳо нест. ин аст ки чаро бисёр одамоне ки ба порнография одат карданд ба ин махлуқҳо дода мешаванд. имрӯз ба туфайли рушди технология ва интернет порнография ба як маросими паҳншуда табдил ёфтааст, ки дар он на танҳо порноактёрҳо ролбозӣ мекунанд, балки шахсоне ки инро тамошо мекунанд ба ин кор даст мезананд. хулоса ин кор чунин як маросими ҷаҳонии шайтонро нишон медиҳад. шумо метавонед фикр кунед: охир тамошобин танҳо тамошо мекунад, ӯ дар ин кор иштирок намекунад. барои фаҳмидани ин кор шумо бояд се чизро аз худ кунед. аввалан, барои ин гуна маросимҳо тамошобин лозим ва ҳатмист ва ин аллакай як қисми маросим аст. ба тамошои чунин чиз шумо гӯё ки ҳамон корро мекунед. дуюм, шумо онҳоро бо харидани он видеоҳо ё тамошои онлайн аз ҷиҳати молиявӣ дастгирӣ мекунед. сеюм, шумо мундариҷаи онҳоро тарғиб мекунед, зеро вақте ки шумо видеоҳои онҳоро тамошо мекунед, алгоритмҳои ҷустуҷӯ дараҷаи онҳоро баланд мебаронанд ва акнун шумораи бештари одамон онро метавонанд тамошо кунанд ва дар натиҷа имони шумо заифтар мешавад.
ин зишткорӣ барои шумо гуноҳи дигарро дар оянда ба анҷом доданаш осон мекунад. Статистикаи порнография. тадқиқоти соли 2017 нишон дод ки яке аз сайтҳои калонтарини порнографӣ ҳамасола 28,5 миллиардҳо тамошобинро ташкил медиҳад. яъне ба ҳисоби миёна 81 миллион тамошобин дар рӯз, 25 миллиард калимаҳои ҷустуҷӯ дар як сол, ин 72 миллион дар як рӯз аст ё 800 кофтукоп дар як сония мебошад. то ин вақт дар ин сайт беш аз 4 миллион видео гузошта шуда буд ки давомнокии умумии он 600,000 соатро ташкил медод. ин маънои онро дорад ки агар шахс ин намуд видеоҳоро бидуни истироҳат шабона рӯз тамошо карданро оғоз кунад, пас он шахс 68 солро барои ин кор сарф мекунад. ҳаҷми маълумоти скачаткунӣ аз ин сайт дар як рӯз беш аз 10 миллион гигабайт расидааст, яъне беш аз 7 терабайт дар як дақиқа ё 118 гигабайт дар як сония. ин маълумот барои пур кардани ҳамаи айфонҳое ки имрӯз дар ҷаҳон истифода мешаванд кофӣ аст. ва бодиққат бошед ки ин як статистикаи ҳамагии яксолаи танҳо як сайт аст. акнун тасаввур кунед ки ба ин намуд сайтҳо 4 миллион вуҷуд дорад. гурӯҳи калонтарини истифодабарони порнавӣ ҷавонони аз 12 то 17 сола мебошанд ва ин танҳо 17% тамоми истифодабарони интернетро ташкил медиҳанд. сину соли миёнаи нашамандони порнография 11 сол аст. аз 10 кӯдаки аз 8 то 16 сола 9 нафараш порнография тамошо карданд. ҳар як сония 30,000 нафари истифодабарандагони интернет порно тамошо мекунанд. статистикаи охирин нишон дод ки 30% тамошобинон ин занҳо мебошанд ва адади онҳо баланд шуда истодааст. ба боҳо додани Scotland Yard бар асоси таҳлили видеоҳои педофилия онлайн тахмин мезанад ки тақрибан 80 миллион кӯдак мавриди хушунати ҷинсӣ қарор гирифтаанд. 80 миллион ин як зарбаи азим барои кӯдакони хурдсоли бегуноҳ аст. 80% савдои ғуломони ҷаҳон ба тиҷорати ҷинсӣ интиқол дода мешаванд. ин нафратангез аст. ин кор бояд диламонро бишуронад ва мо аз ҳамин кор дар сайёраи мо рӯй дода истодааст. ин тақсимоти географии пурсишҳои ҷустуҷӯ бо калимаи секс аст. ҳисоб ба назардошти шумораи одамоне ки дастраси ба интернет доранд ва шумораи умумии аҳолӣ ҳисоб карда мешавад. медонед дӯстон, мо кишварҳои мусалмонӣ дорем ки дар шумораи чунин дархостҳо аз ҳама пеш мебошанд. ҳатто иёлоти муттаҳида ки дар кори скачат кардан дар ҷои аввал меистад. бо сайёраи мо чӣ шудааст? ин ҳама дар кишварҳои мусалмонӣ рӯҳ дода истодааст. ҳеҷ коре барои инкор кардани ин кор вуҷуд надорад. ҳатто фикр мекунам шахсоне ки ин наворо тамошо мекунанд бешубҳа онҳое ҳастанд ки ба ин бало дучор шудаанд. як назар кунед ки онҳо бо ин ҷомеа чӣ кор кардаанд. онҳо домеро барпо кардаанд ки ҷомеаро аз доираи ахлоқ берун мекунад. табдил додани он ба як ҷомеаи бемор ки мардум ба он арзишҳои динӣ ва ахлоқиро ба назар намегиранд. акнун онҳо танҳо дар бораи хидмат ба ҳавасҳои худ ғамхорӣ мекунанд. дӯстон, ин кор яке аз бузургтарин нооромиҳо дар рӯи замин аст ки душмани мо шайтон онро ҳамчун силоҳ барои заиф кардани имони мо истифода мебарад. зеро вай медонад ки ҷомеаи дорои имони заиф ба осонӣ ба дурӯғгӯи якчашма даҷҷол пайравӣ мекунад. пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: агар шахсе аз шумо дар бораи даҷҷол чизе шунавад, бигзор кӯшиш кунад ки аз даҷҷол дурӣ ҷӯяд. ва сипас илова кард: فإن أحدكم يحسب أنه مؤمن فيتبعه بما يبعث به من الشهوات. ин ҳадис аз маҷмӯаи имом аҳмад аст. яке аз шумо ба даҷҷол бовар мекунад ва баъдан меравад ва ба даҷҷол пайравӣ мекунад, зеро даҷҷол бо хоҳишҳо ва ҳавасҳои мардум бозӣ хоҳад кард. дар байни мо одамоне ҳастанд ки ба ин чизҳо одат карданд. оё онҳоеро надидаед ки худоро ҳавасҳои худ интихоб карданд? агар шумо ба ин ҳавасҳо итоат кунед, пас шумо онҳоро худои худ мешуморед. аммо Аллоҳ субҳона ва таъола худоест ки рашк дорад.
إنه غيور يغار على دينه وعلى طاعته. чигуна порноро мешавад ба охир расонед? оё ба шумо ин кор рӯҳ додааст ки баъд аз тамошои ин гуна видеоҳо шумо мегӯяд бас аст, ман бояд тамошои ин видеоҳоро ба охир расонам, ин коре ки ман мекунам нодуруст аст, бояд боз ист. агар бо шумо ин кор рӯҳ дода бошад, бидонед ки шумо якумине нестед ки бо ин мушкилӣ рӯбарӯ шудаед. аммо шояд шумо аз он шахсоне ки ин гуноҳро анҷом дода номусашон онҳоро нороҳат намекунад беҳтар бошед. қадамҳои зерин иншоаллоҳ ба шумо кӯмак мекунанд ки аз тамошои ин видеоҳо даст кашед ва дар ҳаёти худ як саҳифаи навро кушоед. қадами рақами 1. худро бовар кунед ки аз ин кор бояд даст кашед. агар шумо то ҳол дудила бошед, пас дар бораи таъсири заруроварии ин гуна видеоҳо ба майнаи сар, бадан, рафтор, издивоҷ ва дар маҷмӯъ зиндагиятон маълумоти бештар гиред. ҳамчунин кӯшиш кунед ба хотир оред миқдори гуноҳҳоре ки дар номаи аъмоли шумо нависта мешаванд. тасаввур кунед то фаҳмед ки коре ки мекунед нодуруст аст. фаҳмед ва ин одатро бартараф кунед. ҳар як дафъа вақте дар ин бора фикр мекунед ва нияти ин корро мекунед, пас ҳамон лаҳза аз аллоҳ ки наметарсед дар бораи зарарҳояш фикратонро иваз кунед. қадами 2. намоз хонед ва аз аллоҳ субҳана ва таъола кӯмак талаб кунед. дар ҳақиқат намоз ба гуноҳ ва бадахлоқӣ халол мерасонад. дар хотир доред ки аллоҳ субҳана ва таъола ба шумо мувофиқи нияти покатон кӯмак хоҳад кард ва ӯ субҳана ва таъола роҳи тавбаи шуморо боз мекунад. қадами 3. ба худ баҳо диҳед. ба ҳолати худ назар кунед ва дар ин суолҳо ҷавоб диҳед. аз чӣ сабаб ман ба ин дараҷа расидам? чӣ чизҳо маро барои тамошои ин гуна видеоҳо мерасонанд? ин кор ба шумо дарки решаи мушкилот ва мубориза бар зидди он кӯмак мекунад. қадами 4. дар ҳамин вақт аз ҳозир аз ин кор даст кашед. ҳар вақте ки ният мекунед барои он чизи ҳаромӣ, он чизро ба фардо гузоред ва ба сӯи аллоҳ нигареду аз ӯ субҳана ва таъола хоҳиш кунед ки барои раҳоӣ аз ин дом ба шумо кӯмак кунад. қадами 5. чӣ видеоҳое ки дар телефонатон ҳаст, ҳамаашонро нобуд кунед. ҳама он силкаҳоро нобуд ва фаромӯш кунед гӯё ки набуданд. бо нобуд кардани ҳамаи ин расмҳо ва видеоҳо аз компютер, смартфон ва дигар дастгоҳҳо фазои шахсии худро оғоз кунед. аз ҳамаи саҳифаҳое ки шуморо ба ин видеоҳо мебаранд даст кашед, отписатсия кунед. муносибатҳоро бо дӯстоне ки шуморо ба ин дом меандозанд қатъ кунед. қадами 6. аз танбалӣ ва танҳоӣ дурӣ ҷӯед. ягон вақт танҳо намонед. калиди ҳуҷратонро партоед. дар назди компютер нишаста дарро маҳкам накунед. вақти холии худро ба корҳои машғулияти гуногун гузаронед. зеро бекорӣ ва танҳоӣ маҳз ҳамон замонест ки шайтон аз ҳама фаъолтар аст. 7. қадам дар бораи издивоҷ фикр кунед. агар шумо то ҳол муҷаррад бошед, дар хотир доред ки ин видеоҳо сабаби асосии ифлосии импотенсияи пас аз издивоҷ мебошанд. агар шумо аллакай оиладор бошед, бидонед ки порно яке аз қисмҳои талоқ аст. ҳама вақт дар бораи оилаатон фикр кунед. вақти бештарро бо ҳамсаратон гузаронед ва аз муоширати вай лаззат баред. ин ба шумо кӯмак мекунад ки дар болои оташи худ назорат кунед. қадами 8. ҳавасмандгардонро блок кунед. кӯшиш кунед то он чизҳоеро ки шуморо барои тамошои видеоҳо водор месозанд нест кунед. масалан компютерро гирён накунед вақте ки он ба шумо лозим нест, зеро дар ниҳоят гаштаву баргашта дар интернет бекор вақт гузаронидан бемақсад тамошои чунин видеоҳоро осон мегардонад. пеш аз он ки ба ин дом наздик мешавед, беҳтараш худатон аз ин пешгирӣ кунед. 9. қадам шумо бояд мубориза бурданро бо давраҳои ба ном шаҳват ёд гиред. бедоршавии ҳассос оғоз ёфта ба авҷ мерасад ва сипас паст мешавад. тамоми ин давра камтар аз 30 дақиқаро ташкил медиҳад. ҳамин тавр дафъаи дигар вақте ки даруни шумо бедор мешавад, ба ин мақсад донед ки ин чиз пас аз чанд дақиқае мегузарад ва шумо худатон агар хоҳед иншоаллоҳ метавонед инро бартараф кунед. қадами 10. ба васвасаи эътимоди аз ҳад зиёд дучор нашавед. бовар накунед то ки шумо тавонои тамошо кардани тамоми намуди видеоҳоро доред ва метавонед ва гӯё ки вай ба шумо зарар намерасонад. ин яке аз сабабҳои хатарнок барои баргаштан ба вобастагӣ мебошад. 11. қадам
фарзандонатонро назорат кунед. ҳеҷ гоҳ фикр накунед ки фарзандони ман ҳоло хурд ҳастанд барои ба ин дома биафтанд. одатҳояшонро назорат кунед, давра ба давра назорат кунед ки онҳо чӣ кор мекунанд ва нагузоред ки онҳо дар силли хурдсолӣ смартфон истифода баранд. ва ниҳоят дар охир қадами 12. ин видеоро бори дигар бо диққат тамошо кунед ва ба дигарон нақл кунед. барои фаромӯш накардани тавсеяҳои дар боло зикршуда гоҳ аз гоҳ видеои моро тамошо кунед. фаромӯш накунед нашр кардани ин видеоро ба дӯстонатон. ба онҳо ёрӣ диҳед ки аз ин мушкилот раҳоӣ ёбанд. бародари ё хоҳари азиз, маҳз ба ту муроҷиат мекунам. бале, ту шахсе ки ҳозир маро тамошо ва гӯш дорӣ. ғолибияти ту бар ин нашамандӣ муваффиқияти бузурге дар ҳаётат хоҳад буд. ба оина назар карда шумо як шахси озод ва муваффақро мебинед. онеро ки боқувват аст ва метавонад ҳама вақт шукуфон дар зикр ва ёди Аллоҳ бошад. аммо агар шумо як шахси ғуломи ҳавасҳо ва шаҳватро бинед, шахсе ки комилан ба онҳо вобастагӣ дорад, пас чӣ гуна ин намуд шахси шикаста метавонад муваффақ шавад? дар ҳақиқат Аллоҳ худо парвардигор мавқеи одамонро тағйир намедиҳад то он даме ки онҳо худашон худро тағйир надиҳанд. Қуръони Карим сураи 13 ояти 11. лоиҳаи ҳаёти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро дастгирӣ кунед ва дар ин кори нек шарик шавед, иншоаллоҳ. дар шабака обуна шуданро фаромӯш накунед, зеро дар шабака обуна шудан шумо на танҳо ба худ як чизе мегиред, шумо аз он шахсоне мешавед ки динамонро паҳн мекунед.